анушервон дар саҳни ҳавлии маркази ҳунарҳои мардумӣ ки қаблан масҷиди маҳаллаи навободи шаҳри душанбе буд, нахустин бахшҳои сериоли қишлоқи сангин баргузор шуд. коргардони филм илҳомҷон фозилов мегӯяд, гурӯҳе аз ҳунармандон тасмим гирифтаанд сериоле таҳия кунанд, ки то андозаи ҷойгоҳи сериолҳои хориҷиро танг кунад. бе ёрдами сарпарастҳо ин хеле проектҳо шида наметавонанд. дӯстои мо сарпарасти кулли ҳамаи проект ширкати букмекерии рафт ҳазор раҳмат ба шумо ки поддержка кардем. мушокии проект сиёма ба қавли коргардон, ҳам ҳунармандон, ҳам масъулони сабти овоз, рассомон ва ҳам либосдӯзон омода шуданд бидуни маош ин корро анҷом диҳанд. филмсозон барои кӯмак ба тоҷикфилм ҳатто муроҷиат ҳам накардаанд. достони филм аз ишқи ду ҷавон иборат аст, ки хонаводаҳояшон зидди издивоҷи онҳоянд. қурбони собир, ҳунарманди саршиноси театр ва синамои тоҷик гуфт, ки талоши ҷавонон барои таҳияи сериол қобили таҳсин аст, аммо дар ин филм аз камбудиҳои зиёде мушоҳида мешавад. бар он ақидам, ки бояд зудтар фарз кардем, ҳарчи тезтар фарз кардем дасти ҳукумату дасти ақаллан дасти онҳое бошанд, ки сарватманданд, масалан пули бисёр доранд ва масалан намедонанд куҷо сарфш кунанд. яъне ин имкон аст, ки дар ин корро сарф кунанд, барои он ки бачаҳо масалан дар канори ҳатто ду нафар фарз кардем одами тасодуфӣ дар филм ворид шуда, як нафар агар ҳирфаи вуҷуд дошта бошад, як коре карда ин чизҳоро мепӯшонанд, ҷуброн мекунанд. давлатмурод каримов, филмноманависи тоҷик, дар маросими муаррифии ин сериол аз он интиқод кард, ки баъд аз тамошои ду қисмати аввали он натавонистааст паёми онро дарк кунад. ҳар як филм дар худ паёме дорад, ҳар як асар дар худ паёме дорад ва ана ҳамин филматон кӯшиш кунед, ки дар худ як паём дошта бошад. паёми дӯстӣ аст, паёми гӯем ки ишқ аст, муҳаббат аст. ана ҳамон паём бояд ки сарахбори филми шумо бошад. ва дар филми шумо ҳар як филм дар худ мисли асаре муқаддима дорад. ман ана ҳамон муқаддимаро дар филми шумо надидам. коргардонҳои соҳибтаҷриба мегӯянд, бо вуҷуди ошкор шудани камбудиҳои зиёд дар ин сериол, талоши ҷавонони ҳунарманд боиси дастгирӣ аст, зеро феълан ҳамин ҷавонон талош доранд синамои тоҷик рӯи об бимонад. соли 2021 синамогарони тоҷик дар маҷмӯъ 2 филми ҳунарӣ, 2 филми кӯтоҳ ва 2 филми мустанад офариданд. раҳбарияти тоҷикфилм гуфта буд, бо назардошти маблағҳои ҷудошуда аз буҷаи кишвар тавони таҳияи филми бештарро надоранд, аммо соҳибназарон ба камбуди мутахассисони арсаи филмсозӣ аз филмноманависон сар карда то ороишгару нурпардоз дар тоҷикфилм таъкид мекунанд.